дар ноҳияи Масчо ба ҷамъоварии ҳосили пахта ки яке аз ашёи пурқимати саноатӣ ба ҳисоб меравад, таваҷҷӯҳи хоса равона гардида, аз оғози мавсим то ба санаи 15 сентябр наздик 6676 тонна дури гаронбаҳо ҷамъоварӣ шудааст. Сокинони касбу кори гуногун саҳмгузорӣ дар ҷамъоварии тиллои сафедро масъулияти шаҳрвандӣ медонанд. ҳамин аст ки дар рӯзҳои истироҳатӣ дастаҷамъона ба кӯмаки марди деҳқон баромаданд ва дар ғуну чини ҳосили пахта саҳми арзанда гузоштанд. бино ба иттилои масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Масчо, рӯзҳои шанбе ва якшанбе аз 10 то 12 ҳазор нафар ҳашарчиён ба майдони беканори Пахтазор сафарбар гардиданд. танҳо дар рӯзи якшанбе аз ҷониби ҳашарчиён саҳмдорони хоҷагӣ дар умум қариб 540 тонна пахта ҷамъоварӣ гардид. худи ман аллакай мана 20 кило ҳозир пахта чинда. гарчанде ки нафақахӯр бошамам ки дар пеш мавсими боронгарӣ ё ин ки мавсими хунуки сармо сар мешавад, барои ҳамин ҳосили деҳқон дар замин монда набураваду ва онҳо барои ҷамъоварии ҳосили пахтаашон ёрии худро расонданд. ноҳияи Масчо аз минтақаҳои рушдкардаи соҳаи кишоварзӣ ба шумор меравад. бахусус майдони кишти пахта дар ин ноҳия сол аз сол зиёд ва кишоварзону заминдорон барои баланд бароштани ҳосилнокӣ ҷаҳду талош меварзанд. натиҷаи тадбирҳои андешидашудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва ноҳияи Масчо буд ки имсол ҳосили пахта фаровон ба назар мерасад. кишоварзон онро ба беҳтар шудани вазъи таъминоти оби фолезӣ, истифодаи тухмиҳои серосил ва ба иқлими минтақа мувофиқ, иҷрои корҳои агротехникӣ ва мусоид омадани боду ҳаво рабт медиҳанд. ҳоло ҳама кӯшишу талошҳо бар он равона шудааст ки бо истифода аз рӯзҳои офтобӣ ҳосили пахта беталаф ва саривақт ҷамъоварӣ карда шавад. 2300 гектар пахта киш кардагим ва ҳосилот ва дидотон ҳамаш нағз кӯшиш мекунем ки ҳамин пахтаи ҷамъовария нағз чинда ҳамин нақшавони 5000 тонна пахта давлат спурдарома дар кор ҳамин 5000 тонна пахта иҷро мекунем. дар асоси дастуру супориши роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар ноҳияи Масчо ситоди доимо амалкунанда таъсис ёфта, раванди ҷамъоварии пахта ба корхонаҳои коркар супордани он зери назорат қарор дорад. ҳамин аст ки аз оғози мавсим то ба ин дам ғуну чини тиллои сафед рӯз аз рӯз вусъат мегирад. бо мақсади ҳавасманд намудани ҳашарчиён аз ҷониби сохторҳои дахлдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, чинакчиёни пешқадам дар майдони Пахтазор бо тӯҳфаҳои молӣ қадрдонӣ карда мешаванд. зимни суҳбат аз онҳо даъват ба амал оварда мешавад ки дар маъракаи пахтачинӣ дар паҳлӯи марди деҳқон бошанд ва барои фурбор шудани хирмани ватан саҳм гузоранд. дар ноҳияи Масчо хушбахтона ҷӯшу хурӯши чиниши пахта идома дорад ва ҳар як нафар бо як масъулияти баланд камери ҳиммат барои ғуни чини пахта вобастанд. дар ин радиф занону духтарон низ бетараф нестанд. ҳама ба кӯмаки марди деҳқон баромаданд ва саҳмгузорӣ намуда истоданд. ҷамъоварӣ гардидани қариб 540 тонна пахта дар як рӯзи охир далели он аст ки дар ноҳияи Масчо ҷамъоварии ҳосили пахта бо маром идома дорад. ин корвони пурбори техникаҳо аз саҳро ҳосили ҷамъоваришударо ба корхонаҳои коркарди пахта интиқол медиҳанд. дар баробари сафарбар шудани ҳашарчиён, техникаҳои зарурӣ ҳам барои саривақт кашонидани ҳосили ғунучиншуда истифода мешавад. натиҷаи чунин таваҷҷӯҳ ва дастгириву пуштибонии сокинон буд ки аз аввали мавсим то ба санаи 15 сентябр дар ноҳияи Масчо ҳудуди 6676 тонна дури гаронбаҳо ҷамъоварӣ гардид ва нақшаи пахтасупорӣ 24,4% иҷро шуд. ҳамин тавр ноҳияи Масчо аз рӯи ин нишондодҳо дар байни шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти Суғд дар ҷойи аввал қарор дорад. истифода аз рӯзҳои муносиби офтобӣ имкон медиҳад ки самараи меҳнати марди деҳқон беталаф ҷамъоварӣ гардад. илова бар ин, зиёд шудани ҳаҷми истеҳсоли пахта имкон медиҳад ки корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом таъмин гардида ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шавад. зеро аз пахта номгӯи зиёди маҳсулот истеҳсол карда мешавад ва аз ин ҳисоб метавон манфиати хуби иқтисодӣ ба даст овард. сокинони ноҳияи Масчо бо дарки ин масъалаи муҳим сарҷаму муттаҳид гардида дар иҷрои саривақтии нақшаи пахтасупорӣ ва беталаф ҷамъоварӣ шудани тиллои сафед саҳм мегузоранд.